салом алейкум дӯстони азиз, созед нағзани саломатӣ хубай духтарако боз як нуқтаи савдора ма бори чандам шид ки шумода тавсия метим. Иҷа нижни бельём мефурӯшанд, ҳама нархошон арзонай. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 9 қатор. Марамат рақамашонам мемонем. Бовар мекунен пинюар аз 45 сомон сар мешава. Ози ҳам 45 сомаша шумо да нишон тим духтаро. Марамат инам пинюаро 45 сомонай. Бинед беҳтарин нархо доранд. Бо ино оптмам доранд. Касе ки дона мегира, касе ки опт мегира, ҳатман анамин 9 қатори 12 дарвозаи Корвон биёин тарафи Тилобозор. Рақамашон ҳаст дар экран. Барои маълумоти бештар хушонда муроҷиат кунен. Ин тарафа бинед бо чӣ модел бисёрай. Чӣ тавре гуфтум аз 45 сомон нархошон сар мешава. Ана баъдан духтарако инаи двойка, тройка, инам хе фасони арӯсӣ аст ку аз 90 сомон сар мешава ин модело. Мана бинен чӣ хушрӯчаянд. ҳатман каседа дар корай духтарако ина интихоб кунен. Интихобшон хеле зиёдай. Бор дасти якмай ба ҳазур тамошо кунен, интихоб кунен, доставкатон кунанд. Ё ин ки биёен ай пеш борошона бинен интихобшон зиёдай. Ана баъдан духтарако инахе такпушҳо ҳастай аз 18 сомон сар мешава нархшон. Ина бинен модел бисёрай, моделҳои беҳад хушрӯ доранд. Турецкиҳои оригиналам доранд. Ина камилаҳо ҳастай, ино комплектан, комплекташ 80 сомонай. Ана финишҳои оригинал бошад, нигоҳ кунед чанд тарасветкай, ино 60 сомонанд. Финиша бисёриҳо мекованд. Янами нуқтаи савдода ҳастай оригиналош. Иҷа комплект бисёр доранд. Комплектошон аз 40 сомон сар мешавад духтаро. Ина каседа комплект дар корай метавонед ки нависеншона. Ана ба тамошобино такпушҳо инаи моделош аз 7 сомон сар мешавад то 25 сомона. Ина ай 7 сомон сар мешава то 25 сомона нархошон нархгузорӣ шудагиай. Бинед модел бисёра иҷада. Нихе маҷко доранд. Маҷкотон чандиян? 40 сомон. Ина маҷкои фасон доранд. 25 сома доранд. 40 сомона доранд. Хулас аз ин маҷкоям шумо метавонед интихоб кунен. Ана вай чанда мики мавзай ки хушрӯчай. Кудаки ая 80 сомонро бинен чӣ фасонча. Турецки тоза будай. Ина турецки пижамошонам бисёрай. Беҳад хушрӯ. Инаи хелиётон ай чанд сом сар меша? Инаи моделош 60 сомон. Ина инош чи? 60 сомон. Ина нигоҳ кунед чӣ моделакои фасон 60 сомон. Качествои борошонда гап нест. Ина ино чанд сомай? 120. Ана ин модела бинед. Иҷата дора ё ятай? И двойка будай. 160 сомон. Кудакиш чанд сомон? 120 сомон. Кудакиш чанд сомон? Кудаки надоранд, двойка фақат. Двойка будай 120 сомон. Хулоса ина хушрӯ. Ҳамаи борошон фасонай, ҳамаш арзонай. Ина бинен духтарако чӣ моделакои бисёр доранд ино. Мана кадом моделе ки шумо дар корай дар ин нуқтаи савдо бо нархи хуб метавонед ки пайдо кунед. Костюмотон чандай? 55 сом. Ина ин модело 55 сомон. Ина 60 сомон, 70 сомон. Ина бо 90 сома, ина бо ҳастай. Хулас нархошон хушрӯбай духтарако. Айна ино чанд сома? И бо сумка тройка ая? Тройка. И чанд сома? И 75 сом. 75 сомон. Диден духтарако чӣ хушрӯча, качествашам зурай ира материалаш. Ина бинен материалаш хушрӯай. Хулас биёен як бор дигар такрор мекунем. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 9 қатор. Мана интихоби хеле васеъу зиёд дар анами 9 қатор. Нархҳои беҳтарину хуб. Ина ё чанд сома? 120 бо арзон меша. Пахтагиҳои тоза духтаро. Хитои будай оригиналаш. Чанд тарасветка дора. Ина як шодагиш нестай ки нишон тем. Ина миноа. Ина духтарако диден оригиналан. Хулас биёен бо айпеш хитон борошона бинен боварӣ дору маъқултон мешава. Барое ки качествои борошонам баъд нархшонам беҳад нархи хубай. Мана нигоҳ кунед. И бори оригиналаш диден хитоя тозааш 120 сомон. 120 сомон тоза качествои нағзаш.